ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз Шахру Нохияхои Тоҷикистон. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номерои имо ба саби мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран ҳастад ки мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунед ва видеонавори моро падлиста кунед. Дар имо ба сабтон марҳамат рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, яъне ки дар шаҳри Регар мешавад, дар ҷамоати Навобод гуфтага аст, деҳаи Ваҳдат, наздикии границаи Узбекистон. ҷойи беҳтарина мегӯяд, ҷойи соза. 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр, якта калидор, баня, ошхона, дегдохона дорад. евроремонт кардагӣ аст хонаҳо, гирди хона полни худ маҳкам, берунош ранги евроремонти дожди мега задагӣ аст. бо отделни веремика хонаҳом дорад ки ошхона, баня ҳамаш сай. гирди хона полни худ маҳкам, хона тайёра, ремонти замонавӣ кардагӣ аст ки бо дар берушам ҳоҷатхона, баня, навез, аллохона дорад. дарахтони навниҳол мевадиҳанда ҳамаш 100% омода ва тайёр аст. хоб, нархи хонаро мега 330 000 сомонӣ гуфтаистам. бадун аст, бо арзон ҳам мешавад, муомилаи хуб дорад, вариантҳои алиши ҳам аст. ягон квартира 3 хонага ё дигар хела мегӯяд бошад алиш мегӯяд аз територияи Душанбе ба квартира кадоми сумкати мегӯяд аз 330 000 сомонӣ бо муомилаи хуб дорад. дута рақам дорад, ҳардушон кор мекунад, имо ҳам халид чом дорад, ба кадомтон маъқуле арзон карда метавонед мегӯяд ҳуҷҷатҳои хона 100% марҳамат тамос гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст баъдрон қарор дорад дар шаҳри Қурғонтепа, яъне ки шаҳри Бохтар мешавад, пеши бозори Фаровон, рӯпарӯи ресторани Симин. ҳамин хел маълумот аст, рӯпарӯи Симит гуфтага аст, Симин ҳамин хел маълумот аст. ҷои беҳтарина пеши бозор, донишгоҳ, мактаб, мағоза ҳамаш пеш шудааст ки бозори Каллон. бародарони азиз, якхонага квартира аст ки дар сеюм ошона қарор дорад, 28 квадрати метр ки обсвет ҳаст, ошхона, баня, кухни, термисам дорад. ремонти хона хуб аст, барои зиндагӣ 100% мешавад. дар наздикии хона ҳамаи чизҳои лозимӣ ҳаст. бозори Калон, масҷиди Калон дӯстони азиз, яъне ки мағоза, мактаби 6 ҳамаш наздик аст. срочно мегӯяд мефурӯшем бо нархи 220 000 сомонӣ бо арзонтар карда мешавад. номерои мегафоншон кор мекунад, дар ин номерошонам WhatsApp пайваст доранд. кадоми конкретна суми наличкати мехарам мегӯяд бо муомилаи хуб карда метавонед мегӯяд квартира ҷои беҳтаринда, якхонага сеюм ошона, 28 квадрати метр, открит лестница. хона омодаи ремонтшам сода аст, барои зиндагӣ мешавад. ба кадоми шумо ки маъқул аст хонаи бе пасренг марҳамат занг занед, арзон муомила мекунад. квартираи фурӯшии навбатӣ аст баъдрон қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар Ленинский район мешавад, дар павороти Ленинград 2 гуфтага аст соҳибшон. ноҳияи Рӯдакӣ, павороти Ленинград 2. духонага квартира аст ки дар якум ошона қарор дорад, 46 квадрати метр. об свет ҳаст, ошхона, баня, кухни, термис дорад, яъне шифонер, подвал, бо дар пеш ақиқ мегӯяд, балконам дорад, балкони калон дӯстони азиз, ҳам аз пеш ҳам аз қафо балкони калон, подвалам дорад ки якум ошона, духонага квартира. ремонти хона сода аст, барои зиндагӣ 100% мешавад. медоред зиндагӣ об свет пасиен аст, ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район мешавад, павороти Ленинград. бо нархи арзон мегӯяд мефурӯшем 180 000 сомонӣ бародарон. срочно мегӯяд сум дар кор, ба ҳамин хотир арзон фурӯхтасем, бо ҳамирам арзонам, яъне ки бо ҳамирам арзонтар карда муомилаи хуб дорад. рақамҳои Россия ва рақамҳои Тоҷикистон аст. дар ин рақамҳои Россия WhatsApp пайваст дорад ва номерои Тоҷикистоншонам кор мекунад. кадомтон мехоҳед марҳамат тамос гирем, боз муомилаам мешавад. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст баъдрон қарор дорад дар шаҳри Бохтар ки дар ноҳияи Сарбанд, яъне ки шаҳри Левакан мешавад, дар маркази амин шаҳри Левакан, яъне ки ноҳияи Сарбанди пешна бародарон. обшим 4 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр, якта калидор, баня, ошхона дорад, гирди хона полни худ маҳкам, об свет дорад.
ду хонаш мегад ремонти хуб кардагӣ аст, як хонаш мегад ремонт надорад. Дарахтони мевадиҳанда дорад мегад дар беруншам, яъне ки ҳоҷатхона ҳаст, телевизор дорад, хона ҷои беҳтарин дай, об свет мегад пасин аст, гирди хона полни худ маҳкам, лаби роҳ дай. ноҳияи Сарбанд дӯстони азиз, дар маркази ноҳияи Сарбанд. ба кадоми шумо ки маъқул аст номерҳои билайни Тоҷикистон ва номерҳои мегафон шуда ҳардушон кор мекунад, марамат тамос гиред. нархи хона 140,000 сомония ки бо арзон ҳам мешавад, гирди хона полни худ маҳкам. муомилаи хуб карда метиҳем мегад, не ки тоқа суми холӣ мегад, марамат тамос 140,000 сомонӣ хонаи арзон. аз шумо хоҳиш ки лайкотон гузоред ва навори моро дар васаби мо подписа кунед. агар шумо дар ман будам хали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки набошад, марамат инам хел сурат маълумот чароӣ кунед, мо инам хел эълонда рекламада албатта мегузорем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст баъдро инашам қарор дорад дар шаҳри бохтар, яъне ки шаҳри Қоронтепа, дар маҳаллаи Ҳоҷӣ Шариф, яъне ки дар заминои маҳаллаи Ҳоҷӣ Шариф қарор дорад. ҷои беҳтаринаи хонаи наве ки омода. обшим заминашон 2 сотиқ замин аст ки ду дар хона кардагӣ тайёр, якта калидор, баня, ошхона, яъне ки ҳамин хел дорад. кухни, ҳоҷатхона, баня отдельни аст. дар дуни хона термис пайваст кардагӣ ҳастанд, кондитсионер, мебел, яъне қолиношкати қатиш метия мега соҳибшуд ки бо чизи чорашне ки наи шифанеша нагуфтиян, яъне кондитсионер, термис, мебел, қолиношкати метия мегад. дарахтони мевадиҳанда ҳам дорад, трезаҳои нави пластикӣ. хона ҷои беҳтарин дай, гирди хона полни худ маҳкам, об свет дорад. дӯстони бисёри баъд гап намезанем, хай бо дигаршам мефаҳмонем. бо нархи 220,000 сомонӣ фурӯхта мешавад, бо арзона мешавад. гирди хона маҳкам, ремонти беҳтарин кардагӣ, лаби роҳа мегад, об свет ҳастай. кадоме ки мехарад бо арзона мекунад 220,000 сомонӣ, номерошо ина мегафона кор мекунад, марамат тамос гирем пеши Ҳоҷӣ Шариф. аз шумо хоҳиш ки лайкотон нагузоред ва дар навор ва ки силкаша подписа кунед. квартира фурӯшии навбатӣ аст баъдрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Фирдавсӣ гуфтагӣ аст, дар 46 микрорайонда қарор дорад. хоб якхонага квартира аст ки дар 5 ошина қарор дорад, 18 квадрати метре ки об свет ҳаст, ошхона, баня, термис дорад. доми 5 ошина мегад, дар 5-маш қарор дорад дӯстони азиз ки семейни общежития мегад, ҳуҷҷатош техпаспорт дорад мегад, ҳамаш 100%. яъне ки ҳамин хел гуфтанд ки доми семейни общежития, яъне ки ҳуҷҷатош 100% аст, 18 квадрат, якхонага бо нархи арзон. 130,000 сомония мегад, бо арзон ҳам мешавад, ё ки ба ягон духонага мегад алиш мекунем, болоиш пул метем. агар шумо духонага дошта бошед, болоиш пул дада алиш мекунанд. кадоме ки ира мегирад якхонага 130,000 сомонӣ муомила дорад. ба кадометон маъқул аст, номерошо мегафонем, марамат тамос гирем. квартира фурӯшии навбатӣ аст баъдро инашам қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт, дар райони Сино гуфтагӣ аст, назди 201 дивизия гуфтагӣ аст соҳибшон. дигар маълумотро аз соҳибашон мегирем. якхонага квартира аст ки дар 3 ошина қарор дорад, 30 квадрати метре. хоб об свет дорад, ошхона, баня, кухни, термис дорад. дӯстони азиз, дар пеши хона мегад мактаби замонавӣ аст, боғчаи кӯдакона, мағозаи калон ҳаст, аткити лестница мегад дар 3 ошина. ремонти хона хуб, ванна, кухни ҳастай. срочно мегад мефурӯшем бо нархи 240,000 сомонӣ, бо арзон мешавад, лаби роҳ да мегад, ҷои беҳтарин. инами лаби роҳ да мегад, лаби роҳи калони мошингард, ҳама намуд транспорт мегузорад. бо нархи 240,000 сомонӣ арзон мешавад. номерошро мегафонай, ба кадометон маъқулай тамос гирен. агар шумо дар хали квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ ё ки замини холии мошин, техника, мағоза чизе ки набошад, маърамат сурат маълумот чароӣ кунед, инам хел рекламада мегузорем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст баъдрон қарор дорад дар ноҳияи ҷалолиддини балхи румӣ гуфтагӣ аст, тарафи калхозобод, тарафи чапаев мешавад. азиз ай сентр мегад, як 9 километр болотар мегад, як 10 минута роҳ мегад соҳибшона ки ай сентри ҳамин ноҳияи чапаев як 9 километр болобо. як бори дига анех карда гирен тарафҳои райони совхози вахш гуфтагӣ аст, соҳибуш норасида мегӯяд. обшим 10 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр ки ремонт кардагӣ, ошхона, баня, кухни дорад. хона ҷои созида мегӯяд, обсветам аст, баня, кухни ремонт дорад. бо нархи арзон мефурӯша мегӯяд, 110,000 сомонӣ, ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100% мегӯяд, бо ҳамирам арзон карда мешавад. ба кадометон ки маъқул аст дӯстони азиз, дар рақамошон мегафона кор мекунад, метавонед ки маълумотои пурраша занг зада аз соҳибашон фаҳмида гирем.
квартираи фурӯшии навбатӣ аз баъдро қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар поёни корвон гуфтагӣ аст. дӯстони азиз ки ҳамин квартира қарор шаҳри Душанбе раёни Фирдавсӣ поёни корвон духонага квартира аст ки дар якум ошина қарор дорад 52 квадрати метрай обсвет пасияни ҳастай ошхона бания кухни вана кухни мегад ҳаста мега кухни гарнитурам қатиш метием шифонерам ҳастай қатиш ҳисоб мекунем мега метием кухни гарнитур шифонера қатиш метием мега соҳибшон хона якум ошина ки ремонти замонави кадаги поёни корвон духонага квартира срош намегад мефурӯшем бо нархи 260 000 сомонӣ бо арзон ам мешавад бо яъне ки дӯстони азиз ки конкретно арзон мекунем мега соҳибшон тоқа вариантҳои сум 260 000 сомонӣ арзонтар мешавад ба кадоми шумо агар маъқул бошад агар маълумотош камбудӣ дошта бошад агар нафаҳмида бошед на рақамошо наистагаса билайна метавонед ки пурра маълумотша гирен аз шумо хоҳиш ки лайкотона гузорем ва навори моро силкаша падлиса кунем хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аз сайбадрон қарор дорад дар ноҳияи восе дар деҳаи ибрат гуфтага сай соҳибшон ноҳияи восе деҳаи ибрат ҳамин хел маълумот астай ки ҷош агар нафаҳмида бошед кадоме ки аз ноҳияи ёвона хай занг зад мепурсад ё ки худаш медонад обшим 4 сотиқ замин астае ки 4 дар хона кардаги якта калидор дорад ки хона коробкааса болош пӯшондага гирдшам бояд бисонад ки дар гирдаш одамо зиндагӣ доранд ки гирди хона ё ҳуяй нархи хона мегад арзона 55 000 сомонӣ гуфтесиам бо ҳамирам арзонтар карда метия мегад тоқа сум далокара мумкин ки то 40 000 мумкин гиред то 45 000 гирен шабадро мумкин бо арзонтарам канаст тоқа суми холӣ мегад на рақамошон навистагӣ ва вилон метавонед дига маълумотша гирем 4 сотиқ замин 4 дар хонаи коробка номерошон ва вилон аста маҳрамат дига маълумотша гирен бозам агар такошо лайкотон нагузоред агар чӣ хона ки дар кора нависен мо албатта хонаи квартираи шумо гуфтагира ҷудо карда пешкаштон мекунем квартираи фурӯшии навбатӣ аз баъдро инашам қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар раёни Зарафшон гуфтагӣ аст лаби роҳда духонага квартирае ки не ки сехонагаш кадагиан дар 13 ошина қарор дорад 54 квадрати метр дута лифтуш пастияни кор мекунад ҳуҷҷатҳои хона мегад сатвои техпаспорт ҳамаш ҳастай хоб сехонага квартира дар 13 ошина 54 квадрати метр обсвет ҳастай ошхона бания кухни таёз ремонти замонави кадага дӯстони азиз ки медорен зиндагӣ мекунед доми 16 ошина дар 13-умаш қарор дорад дута лифт кор мекунад рӯпарӯи қуртобхонаи баракат гуфтага аст соҳибшон ҷои беҳтаринае дигар маълумоти пурраша мега ба телефон яъне ки ба шумо фаҳмода метавонед агар ки шумо харидори аниқ бошед хоб нархи квартира мега 350 000 сомонӣ гуфтесия кадоме ки агар наличӣ мехарад бо арзонам мешавад мега муомила мекунем омада аз пеш бинед дӯстони азиз нами хел хона бо ҳамаи шартош муайян ремонти замонавӣ қоидаи рӯпарӯи қуртобхонаи баракат бисёре бад гап намезанем маҳрамат тамос гирен пурра маълумот шафем лайкотона гузорем квартираи фурӯшии навбатӣ аз баъдрон қарор дорад дар шаҳри ваҳда дар маркази ҳамин шаҳри ваҳдат дӯстони азиз ки маълумоти пурраш нестае квартира мега дар маркази шаҳри ваҳдат қарор дорад духонага квартира астае ки дар 9 ошина қарор дорад 65 квадрати метрае обсвет ҳастай ошхона бания кухни телевизор ремонти замонави кадага ки евроремонти хона ҳастай дар трезо ҳамаш муҳайё астае ки дӯстони азиз ки медорен изинаи обсветам пастияни ҳастай хоб фурӯхта мешавад бо нархи 270 000 сомонӣ нархша гуфтеса бо арзонам мешавад омада аз пеш бина мегад муомилаи хуб мекунем ба кадоми шумо агар ягон маълумотш агар камбудӣ бошад на рақамошо мегафон аста кор мекунад маҳрамат дига маълумотша ген духонага 9 ошина 65 квадрати метрае нашуд лифт ягон чи нагуфта не ки палибому дора барое ки 9 ошинае бояд дошта боша дига маълумоти пурраша гирен арзон када метием мегад маҳрамат рақамошон дар поёни видео шумо дам агар амхали квартираи фурӯшӣ хона замин мошин техника чизе ки набошад инам хел роя кунем реклама дам мегузорем ин буд 12 хонаи фурӯшӣ то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо